салом дӯстон, боз як барномаи нави дигар барои пулкӯркунӣ ба таври автоматӣ дар телефон ссилка барои регистрация кардан дар поёни видео мешавад. Вақте шумо регистратсия мекунед, $3 шумода падарка мекунанд ва барои регистратсия кардан аз тарафи дасти рост регистриро интихоб мекунем. ва ин ҷай ба шумо нишон додааги ки шумо метавонед электронӣ поштатонро бинависед, регистратсия кунед, ё ки бо воситаи Facebook ё ки Google регистратсия кунед. ва ман Google-ро интихоб мекунам ва аз тарафи дасти рост болора се нуқта нависаги ҳамҷо перевесиро интихоб мекунем. Метавонем ба забони русӣ бихонем. Инҷа бу ба забони русӣ перевод мекунад ва Google-ро интихоб мекунем ва медурем дар ҳамин сайт. ва ина дар ин ҷо бу моро ба забони англисӣ нависаги бо ҳамин хел аз тарафи дасти рост боло се нуқта нависаги ҳамонро интихоб мекунем. Поёнда перевестиро интихоб мекунем. Моро ба забони русӣ перевод мекунад. ва дар ин ҷо нависагие ки начните зарабатывать в 3 шага, яъне ки 3 қадам мемонӣ ва пулкор мекунӣ. Якум загрузити приложение скачат мекунӣ, установид мекунӣ, медуред дар ин приложение ва тамом шумо пулкор мекунед. ба ҷо скачат для андроида интихоб мекунем. ва ин аз скачат рафтеса ва ин ҷо менависад ки все равно скачатро интихоб мекунем. ва ина барномаам скачат рафтан мегирад ва скачат чӣ дар ин ҷо открит мебурояд ва откритро интихоб мекунем. ва установид только сейчас интихоб мекунем ва ина барномаам установид пурсид, установидро интихоб мекунем. ина готоваро интихоб мекунем ва браузерро маҳкам менем ва дар ҳамин барнома медуроем. ай телефонмон ва ҷа разрешит менависад, разрешитро интихоб мекунем. Я согласен с условия использованиеро интихоб мекунем. ва ҷа дар бораи ҳамин барнома нависаги чӣ хел кор мекунад, хай мо медонем чӣ хел кор мекунад. пропуститро интихоб мекунем. дар ин ҷо моро мепурсад ки шумо метавонед бо воситаи Wi-Fi кор кунед ё ки бо воситаи интернетон. ва ин ҷо да ё ки нетро интихоб мекунем ва ин ҷо выполненеро интихоб мекунем. ин ҷо установид лимитро фуратон лимит мемонад. ва вақте выполненеро интихоб кардем, дар ин ҷо менависад ки заработок может быть ограничена, агар фоновоиша мақсад телефона мисол мемонию свернут мекунӣ, ҳамон ҳолатро пурсидеса. ин ҷо оптимизатсия батарея агар фуратон оптимизатсияшро гирён мекунӣ, на фуратон намекунӣ, просто маҳкам мекунӣ. ва дар ин ҷо моро бо разрешит мепурсад, разрешитро интихоб мекунем. ва ина моро дар менюи барнома нишон додааги ва ин ҷо боз регистратсия нишон додааги. Зарегистриатсияро интихоб мекунем. ва дар ин ҷо мо регистратсия намекунем, барое ки мо регистратсия кардагием. Вайтиро интихоб мекунем, имейл аккаунт вайти. ва через Google дар ҳамин барнома медуроем. ва ина мо дар ҳамин барнома даромадем ва дар баланси мо ҳозир $3. ва ин ҷо виплата 15% нависаги, яъне ки 100% шид мо метавонем пулмона бигирем. ва ин аз тарафи дасти рост $3 нависаги, осона шуда $20. ва ин ҷо нависаги ки минималкаш $20, яъне $20 кор карда шумо метавонед пултона ай ҳамин барнома бигиред. ва ҳамин телефона гирён мемонед ва худаш телефон пул кор кардан мегирад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.